аз 1 تا 15 октябри соли 2020 дар саросари мамлакат маъракаи барӯйхатгирии аҳолӣ ва фонди манзили ҷумҳурӣ баргузор гардида буд. дар ҳамин замина дар Агентии омури назди Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамоиш дар мавзӯи натиҷаҳои пешакии барӯйхатгирии аҳолӣ ва фонди манзил марҳилаи соли 2020 баргузор шуд. дар ҳамоиш намояндагон аз вазорату идораҳо ва ташкилотҳои байналмилалӣ ширкат доштанд. тавре иброз гардид аз рӯи маълумоти натиҷаҳои пешакии барӯйхатгирии аҳолӣ ва фонди манзил Шумораи аҳолии Ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳолати 1 октябри соли 2020 9 миллион 661,1 ҳазор нафарро ташкил дод. Шумораи аҳолии Ҷумҳурӣ нисбат барӯйхатгирии аҳолӣ ва фонди манзили соли 2010 2 миллион 97,1 ҳазор нафар ё 27,7% нисбат ба маълумотҳо шумораи аҳолӣ ба ҳолати 1 январи соли 2020 бошад 347,8 ҳазор нафар ё 3,7% зиёд мебошад. дар гузарондани барӯйхатгирии аҳолӣ истифода аз планшет дар 18 шаҳру ноҳия ва истифода аз пур кардани варақаҳо дар сомонаи интернетӣ ва ирсол намудани онҳо ба маҳзани маълумотҳои агентии омор истифода карда шуд ки натиҷаи назаррас дода коркарди минваъдаи маводҳои барӯйхатгирии аҳолӣ ва фонди манзилро хеле осон ва сабук гардонд. طبق маълумоти ҷамъбастии натиҷаҳои пешакӣ барӯйхатгирии аҳолӣ ва фонди манзил дар соли 2020 аҳолии шаҳр 2 миллион 528,6 ҳазор нафар ё беш аз 26% ва аҳолии деҳот бошад 7 миллион 133 ҳазор нафар ё беш аз 73%ро ташкил медиҳад. мувофиқи натиҷаҳои ҷамъбастии барӯйхатгирии аҳолӣ ва фонди манзили соли 2010 шумораи умумии мардҳо 3 миллион 817 ҳазор нафар ва шумораи умумии занҳо бошад 3 миллион 747,5 ҳазор нафар буд. тавре мутахассисон иброз доштанд ҷумҳурии Тоҷикистон дар қатори дигар давлатҳои пешрафтаи ҷаҳон аз технологияҳои муосири замонавӣ истифода намуданд. дар барӯйхатгирии аҳолӣ бо истифода аз планшет кор гирифта муваффақ шуданд.